раҳиби ҳиндустонӣ Барат Тиваре ки 53 сол дорад, тамоми вуҷудаш каҷ мешавад. Ин раҳиб ки қадаш 60 сантиметр ҳаст, одамон дар вақти дидани ӯ дар ҳайрат мемонанд. барои давоми ин таврнаворҳо тугмачаи дӯстдоштанро зер карда ва барои дастгирӣ ба шабакаи мо обуна шавед. барат дар синни 5-солагӣ аз болои девор меафтад ва ба ин ҳол меояд ва ӯ мегӯяд: беморие надорам, ин аз тарафи худо барои ман тӯҳфа аст. табибе ки Баратро табобат мекунад гуфтааст ки барои муолиҷа хеле дер шудааст. ӯ мегӯяд: аз кӯдакиам, яъне аз вақте ки худамро мешиносам, ман ин хел зиндагӣ мекунам. чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, Барат дар синни 5-солагӣ аз девор меафтад ва аз он вақт то ҳол рӯз ба рӯз вуҷуди ӯ хурдтар мешавад ва ин барои идомаи зиндагӣ вазъи ӯро монеъ нашудааст. як суҳбат мегӯяд ки ман ба худо боварӣ дорам ва ҳар чизе ки меояд аз тарафи ӯст. аз ҳамин сабаб ин вазъият маро ғамгин карда наметавонад. бемор нестам, ғамгин нестам. инак расидем боз ба поёни як навори дигар. то рӯзҳои оянда сарбаланду хонобод бошед.